ассалому алайкум дӯстони азиз, бар ҳама шумо саломатии хоҳон ҳастам. имрӯз чоршанбе 20 сентябр дар бораи қурби асъор маълумот медиҳем ки $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 1099 сомониву 10 дирам ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1174 сомониву 97 дирам. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки ҳатман дар зери навор лайк монед, саҳми худро гузоред ва ҳатман тугмачаи подписатсияро зер кунед. раҳмат барои дастгирӣ ва барои боварӣ. ва дӯстони азиз, 1000 рубли русӣ баробар ба 113 сомониву 73 дирамро ташкил мекунад. ва мо низ интизори ана ҳамон рӯзе ҳастем ки кай фаро мерасад, то ки мо бар шумо хабари хубу хубро пешниҳод кунем. иншоаллоҳ ки ба зудӣ ба ҳамон рӯз мерасем. ва 1000 юан баробар ба 74 сомониву 20 дирамро ташкил мекунад. дӯстони азиз, ҳатман лайк гузоред, подписатсия кунед, то ки дигарҳо ҳам бохабар шавад. ва касое ки хоҳиши реклама дошта бошанд, марҳамат ба ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда бо тариқи WhatsApp нависед. иншоаллоҳ ки як ҳамкории хеле хуб мекунем. худо нигаҳбон.